салом пирубарно. дарси навбатӣ дар бораи таҳриргари матнии Word 2019. таҳриргари матнии Word барои коркарди матн, ҳуҷҷат, навиштани мақола, маҷалла, рӯзнома ва ғайра лозим мешавад. бениҳоят машҳурияти зиёд дар саросари дунё дорад. барои кушодани барнома якчанд роҳу усулҳо мавҷуд аст. якум, интихоби менюи асосии Windows, яъне пуск ва барномаи Word-ро интихоб мекунем. роҳи дуюм, дар мизи корӣ тугмаи тарафи рости мушакро пахш намуда банди сазда ва дар ин ҷо интихоб мекунем документ Microsoft Word. номашро мегузорем, Enter-ро пахш мекунем. роҳи сеюм, дар майдони ҷустуҷӯӣ менависем номи барномаро. барнома намуддор мешавад, як маротиба пахш намуда фаъол мекунем. мо ҳуҷҷати ташкил намудаи худро фаъол мекунем. намуди зоҳирии барнома чунин буда, ҳар як қисми он номи худро дорост. қисми якум ном дорад сатри сарлавҳа. дар ин ҷо тугмаи сабт, тугмаи инкор, тугмаи барқароркунӣ, номи ҳуҷҷати шумо, барномае ки фаъол аст, аккаунти шумо, тугмаҳои ҷамъ намудани тасмаи фаъол, тугмаи ба поён ҷамъ намуда бурдани барнома, хурд ё калон кардани барнома ва баромад аз барнома ҷойгир аст. қисми дуюм ном дорад сатри меню ё лентаи меню, ки ҳар як меню дорои компонент ва имкониятҳои худаш аст, ки тариқи ин ё он компонентҳо шумо метавонед матнро коркард намоед ва мукаммал намоед. қисми сеюм ҷадвал ном дошта, бо ёрии ҷадвал шумо метавонед ҳошияҳо ва мавқеи ҷойгиршавии матн дар рӯи коғазро муайян намоед. қисмати чорум ном дорад тасмаи чархзанӣ. бо истифода аз ин тасма шумо метавонед саҳифаро ба боло ё поён чархзанед. ҳангоми наздик овардани варақи корӣ, тасмаи чархзанӣ аз қисмати поён низ намуддор мегардад, ки бо ёрии он шумо метавонед варақро аз як паҳлӯ ба паҳлӯи дигар кашола дода чархзанед, ё ин ки бо истифода аз комбинатсияи тугмаҳои контрол ва чархзанӣ чархаки мушак метавонед наздик ё дур кунед варақи кориро. қисми панҷум ном дорад лавҳаи иттилоотӣ. дар ин ҷо маълумот дар бораи шумораи саҳифаҳо ва дар кадом саҳифа қарор доштан, чӣ қадар калимаро доро аст ин ҳуҷҷати шумо ва бо кадом забон навишта шудааст маълумот медиҳад. ва аз ҳама қисмати муҳим ин варақи корӣ мебошад, ки ҳамаи иттилоот, маълумот ва амалиётҳо дар рӯи он коркард шуда иҷро мешаванд. дар YouTube канал подписатсия кунед, лайк монед, комментарияи худро гузоред. ташаккур ба диққататон.